ҳар як кишвар бо фарҳанги шахсии чандин асраи худ машҳур аст, аммо аксари халқҳо то ҳол дар байни худ монандиҳ доранд. Аммо бешубҳа кореягиҳо ба халқу миллатҳои дигар монанд нестанд. шумо дар канали Некатоб ҳастед ва дар ин видео фарқиятҳои олӣ, чизҳои аҷиб ки танҳо дар Кореяи Ҷанубӣ дида мешавад нишон медиҳам. салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. дар канали мо обуна шуда занглоро пахш кунед, я рекламаи дигар ва навора сар мекунем. рафтем. дӯстони азиз, як хабари муҳим дорем. агар шумо авиабилет хариданӣ бошед ва вақт надоред ки ба кассаҳо равед ё ба аэропорт, ягон мушкиле нест. аввал шуморо мебояд ки рақамҳои рӯи экран бударо гиред ва тариқи WhatsApp муроҷиат кунед ва дар муддати кӯтоҳ ба тамоми гӯшаву канори дунё бо нархҳои дастрас ба шумо билет гирифта медиҳад. дӯстони азиз, кафолат ба ин авиакасса ман худам медиҳам, чунки дар зангҳо ман худам ҷавоб мегӯям. оё медонед ки ҳукумати Сеул барои занони ҳомила кӯмакпулиҳои нақлиётӣ пешниҳод мекунад? ва бале, ҳатто агар ин тадбир барои як сокини Кореягии Ҷанубӣ маҳдуд бошад, аммо ба ҳар ҳол ҳукумати шаҳри Сеул барои занони ҳомила дар ин шаҳр 700 000 вон дар моҳ пешниҳод мекунад, ки ин тақрибан $540 амрикоиро ташкил медиҳад, ки онро танҳо барои сарф кардан дар сафар мумкин аст. ман фикр мекунам ҳатто агар ин ё он зан барои тамоми рӯз бо такси ё автобус сафар карданӣ бошад ҳам, ин бешубҳа барои ӯ кофӣ хоҳад буд. кадрҳои навбатиро ба мо як обуначие ки аз Корея дидан кардааст фиристодааст ва иддао дорад ки дар ҷое дар яке аз шаҳрҳо ҳоҷатхона барои занон чунин ба роҳ монда шудааст. хуб, чунин ба назар мерасад ки ҳатто агар нарм карда гӯем ҳам, аҷиб, ғайриоддӣ ва ҳатто даҳшатовар аст ки дар ин бора тасаввур кардан ки чӣ гуна сабук кардани худ ба духтарони кореягӣ дар чунин ҷойҳо нороҳаткунанда аст. умедворем ки ин танҳо як фотошоп аст ё ягон истисно, аммо қоидаи кореягӣ нест. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? дар комментария нависед. дар ҳар сурат ман ба шумо пешниҳод мекунам ки аз як мавзӯи ҷолибтарин ба мавзӯи содатар ва муфидтар, яъне ба мавзӯи тӯҳфаҳо гузарем. умуман ин анъана дар Корея хеле маъмул аст. агар шумо баъзан аз додани тӯҳфа одат карда бошед, пас омода шавед. шояд шумо ба Корея омада саховатмандтарин тӯҳфакунанда хоҳед шуд. сокинони маҳаллӣ ҳатто қоидаҳои махсуси худро дорад дар бораи чӣ тавр додани тӯҳфа. албатта муҳим аст ки онро ҳангоми додан бояд бо ду даст нигоҳ доред ва бо ду даст диҳед ва агар ногаҳон тӯҳфа дар фалга печонида шуда бошад, шумо метавонед онро танҳо берун аз ҳузури меҳмонон кушоед, яъне дар назди меҳмон кушодан мумкин нест. шумо бояд ба тӯҳфакунанда бо чизе монанд ҳатман ҷавоб гӯед, на чизи дигар. ва аз рӯи қоидаҳои одоби ба аёдатравӣ дар вохӯрии аввалин барои соҳибхона тӯҳфаи хурде омода кардан лозим аст. барои онҳо табаддулоти тӯҳфаҳо одат шудааст ва соҳибхона баъзан вақт мешавад ки ин корро аввалин шуда мекунад. аслан шумо метавонед комилан ҳама чизро бо худ бигиред, аммо беҳтар аст ки ягон чизи арзонтарро интихоб кунед, то шахси дуюм худро дар назди шумо уҳдадор ҳис накунад. ҳеҷ гуна корд ё қайчӣ, зеро ин метавонад маънои шикастани муносибат дошта бошад. инчунин аз тӯҳфаҳои ба монанди кӯлоҳи сабз худдорӣ бояд кард. илова бар ин тӯҳфаҳоро бо навиштаҷоти сурх ё ҳама гуна тӯҳфаҳо дар ҳаҷми рақами 4 ки ин сокинони маҳаллиро бо марг алоқамандӣ мекунад мумкин нест. қисми дигари муҳими ҳаёти кореягиҳо либосҳои суннатии онҳост ки онҳоро ханбок меноманд. дар гузашта мато ва ранги ханбок дар бораи шахсе ки онро мепӯшид бисёр чизҳо гуфта метавонист. аз ин рӯ мардуми оддӣ имкони хариди матои гаронбаҳоро надоштанд. барои ҳамин либосҳои онҳо одатан аз пахта ё бангдона дохта мешуданд. аз нигоҳи аввал ба ханбок назар мекунӣ, мебинӣ ки онҳо дорои зебоӣ ва файзи нотакрор ҳастанд, вале дар айни замон вобаста ба он ки кӣ пештар ӯро пӯшида буд, маънои тамоман дигарро таҳқиқ карда метавонад. ҳар як сокини Корея аз кӯдакӣ дар идҳо ханбок мепӯшанд ва онҳоро аз ҳама муҳимтар дар соли нав зиёдтар дида мешавад. тавре ки ба ҳама маълум аст, Корея дорои инфрасохтори хеле хуб ва рушёфта мебошад. агар дар кишварҳои пешрафтае ки мо медонем одамон ки мехоҳанд ба автобус савор шаванд маҷбуранд ки як бозӣ тахминбозӣ кунанд ки ва умедвор шаванд ки нақлиёт кай меояд, дар Корея бошад ин кор баръакс аст. ҳар як шахс метавонад ба экрани махсус наздик шавад ва дар вақти воқеъ бубинад ки автобусҳо ҳоло дар куҷо ҳастанд. маҳз ба монанди технологияҳои зебо дар ин кишвар либосҳои мактабӣ низ аз ҷиҳати хубияш фарқ дорад. онҳо сифати зебо доранд ва як комплекти ин либосҳо тақрибан $300 арзиш дорад. аммо барои хулоса баровардан шитоб накунед, чунки худи давлат ба корти махсус пул мегузаронад. ин пул барои омодагӣ ба соли нави таҳсил кифоягӣ мекунад. либосҳои мактабӣ дар Кореяи Ҷанубӣ барои минтақаҳои Осиё анъанавӣ аст. духтарон одатан куртаи сафед бо доман мепӯшанд, яъне ки юбка
юбка гӯем мефаҳмед. Одатан доманҳои онҳо яъне юбкаҳои онҳо тозонӣ ё каме поёнтар мешавад ва писарон бошад куртаи сафеду шим мепӯшанд. хуб дар фасли сармо онҳо танҳо ба либосҳояшон камбиҷон ва зерлибосҳои гарм илова мекунанду халос.